салому дуруди бепоён ба ҳар яку ҳар якатон бародарони азиз, чиқаде ки мебинед мо дар ҷои кор ҳастем, айни ҳол яъне доимо ба либосҳои корӣ ҳастем ва шумо нороҳат нашавед. Ҳар боре ки наворҳои моро тамошо мекунед бародарони азиз, бо диққат тамошо кунед, бинед ки чӣ гуна мо яъне сар мекунем, чӣ гуна месозем ва ҳоло бошад мо яъне кӯхониро кафелашро шурӯъ кардам. Бародари мо шурӯъ кардааст ва ман бошам ваънаро сар кардам ва қариб ки омадааст на ин ки мо як яъне паталоқи холӣ вақте ки патпурӯч гирифтем бояд ки аз одаи ҳама кор баромадан накунем, яъне кафел чидан накун, дар часпондан накун, ламинат часпондан накун, ҳамаи ҳамин дар дохили ҳамон хона мешавад. Патпурӯч кишид ҳамаш яъне соҳиби хона ҳамон вақт меяд, фақат зиндагӣ мекунад ҳамон. Хагот ба навор мегирем, тамошо мекунед, яъне чӣ гуна кафел мечинем, чӣ гуна дигар корборо яъне анҷом мерасонем.